салому алайкум дӯстони азиз, ман бо шумо Саидмурод Давлатбеков ҳастам. дӯстон, рости бисёр бародаро ба мо суолҳое пешниҳод кард, чи дар Инстаграм, чи дар ватсапи мо хостем як дар умум карда саволҳоро ба як наворе кунем, як видеое кунем ва пешкаши шумо гардонем, то ки ба ҳамагон дастрас шавад. ин ҳам бошад масъалаи омадан ба Южни Корея, яъне ки чӣ гуна ҳаст, рафта мешавад оё не. Ба гумонам аксарияти бародарои мо аз видеоҳои пештарои мо ҳоло огоҳ шуда истанд. аз ҳамин ҳисоб дубора саволҳо бисёр шуд дар инстаграми мо хусусан. ба ҳамин хотир ба саҳми шумо мерасонам ки дӯстони азиз, ҳозир омадан рафтан, яъне ки роҳҳо маҳкам аст, дарҳо маҳкам ҳастанд. мо наметавонем ҳичи гуфта ба шумо, ба хотире ки масалан чиқадре ки мо донед коронавирус аста, яъне ки ҳама карантину, ҳама давлатҳо маҳкам кардаги ҳастанд, рафтаҳои нест. ба ҳамин хотир шумо ҳеҷ кор кардан наметавонед дӯстони азиз, ва хубтараш каме тоқат кунед то беҳбуд шудани вазъият. ва мабода иншоалло чизе ки шуд ба саҳми шумо ман худам мерасонам. иншоалло бо видео карда мегӯям ки бародаро аллакай роҳҳо боз шудан ё ки хулас чи навигарие кишид ба шумо мерасонам. ва мутаассифона ҳозир на танҳо роҳҳо маҳкам, баъзе тағйиру иловаҳо шудаги дар визаҳо, баъзе визаҳо админӣ чидан, баъзе визаҳо омадан наметавонанд як муддати муайяне номаълум то кай ба сабаби ҳамин коронавирус. ба ҳамин хотир шумо дӯстони азиз саросима нашавед, ҳарчи ки ҳаст мо иншоалло ки ба саҳми шумо мегузорем. ва чӣ савол буд ба як таи дигаш, масъалаи кор ҳозир камтар суст шудагӣ гӯем, ки ба дида ба аввала хела фарқият дорад. масалан дар як ҷое ки ман худам шахсан кор мекардам ва дигар бародаро 8 нафар, 10 нафар то 15 нафарам ҳатто кор мекардем. ҳозир бошад ҳамон куллан 10-15 нафаре ки ҳастем, кор намекунем ва хулас маънои онро дорад ки роҳҳо маҳкам ҳастанд, корҳо суст шуданд ва дигар заводҳоро медонем аллакай бародароро аз кор озод кардан то як муддати муайяне ки кор нест, яъне ки чиқадре ки мо медонем инҷа ҳама борҳое ки ҳама чизҳое ки истеҳсол мекунад равон мекунад ба Аврупо ва Амрико, бар ин тарафҳо озу маҳкам ки ҳаст. ин ҳама додигирифт манъ шудагии кор нест, масъалаи кор нохуб аст. иншоалло ки алҳамдулиллоҳ худованд ризқа медодагиш аз бо дигар ҷо. инам хостам ба саҳми шумо расонам, ине ки каме ҳам масъалаи кризис гӯем дар ин ҷо оста оста ҳис мекунем, ҳамихел ҳис кунем гӯем мешавад. ва баъдан аз фурсат истифода бурда дӯстони азиз ба шумо фароврасии иди рамазонро табрик ва муборакбод мегӯям ва умедвор ҳастам ки хушиҳои зиндагӣ худованд ба шумо ба мо насиб гардонад. гарчанде ки дар ин вақт яъне ки ид нест, яъне ки ҳама дар хона бо аҳлу оилаи худ ҷашн мегирад ин идро. иншоалло ки бо инҳо пас сар мешаванд ва рӯзаҳои хуб аллоҳ ба мо насиб мегардонад. худованд нигаҳбон. саволҳои худ бошанд метавонед нависед, мо фурсат истифода бурда вақт ёфтем ҳатман ба саволҳои шумо ҷавоб мегӯем. ё ин ки бошад саволҳо метавонед дар инстаграми мо Саидмурод Давлатбеков, ё ин ки Саидмурод TG метавонед моро дастрас дарёфт кунед аз инстаграм. метавонем дар он ҷо баъзе вақтҳо эфирҳо мешавад, баъзе вақтҳо баъзе суҳбатҳо ба бародаро мешавад, баъзе хабарҳоро метавонед сари вақт аз худ кунед. باقی خداوند نگهبان در حق ما دعاگو باشد. سلام علیکم و رحمت الله.